қадри и ватана ғариб, қадри нону одами гурусна, қадри зиндагира зани бебахт медона. охи кай сер парвои гуруснаву, кай зани хушбахт парвои зани бебахт дора, кай одами очадор парвои очадора. меган орзу ними давлатай қабул. охи морам орзу кардем, орзуамон нашид, чизеро мо мехостем насиби дигар шид. охи мо ай кӯдаки орзуи ғарибӣ накардем. мо ай кӯдаки орзу накардем ки дар таги барфу борон бошем. мо ай кӯдаки орзу накардем ки рӯи падару модара нодида сер накарда ай даст битемшон. охи морам орзуи хирсандӣ доштем, ё ҳақша надоштем, ё ягон хатогӣ кардем. кош мешид ки вақте ки мемурдем ба ҷое мегуфтанд дари дунё чӣ қадар хубӣ кардӣ, мегуфтанд эй ғарибача, чанд орзу дар дилаки дардманд доштиву ба орзуҳот нарасидӣ.